ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Dom Pechat қарор дорем, чораҳаи Алфемо. Аз ин тараф Dom Pechat, Душанбе плаза, аз ин тараф бошад ҳайкали Исмоили Сомонӣ, вазорати тандурустӣ ва аз ин тараф робасӯи ҷои пештараи танка. Хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, назди Бухоро Палас. Бисёр бад гап мезанем. Аз ин тараф мо омадем, дар ин ҷо роҳи нав мешавад, доми Бухоро Палас ва дар ман ҳамин гардиш ҷойгир аст дар ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 17 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 6 ошонаш ҷойгир мебошад дӯстони азиз. Дар наздаш бинин бисетка кардагӣ, ҷои истироҳат ва ҷои мошинмониам ҳаст дӯстони азиз. Ворид мешавем. Дар бино дута лифт аст, ҳардуяш кор мекунад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Ду хонага кардагианд бо масоати 54 метри квадратӣ дар 6 ошонаи бинои навастройка. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Дар ин ҷо даромадгоҳ, роҳрав. Дар роҳрав дӯстони азиз ман ҳамин гуна як шкафи калону зебо мондагианд. Дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона, ҳамом. Дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва ошхона дӯстони азиз. Аз ҳоҷатхона ва ҳамом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона ва ҳамом. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар ин ҷо кондитсионер, телевизор, чӣ хеле ки гуфтем, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи ман ҳамин телевизор. Дигар ҳамаи чизҳояш меистад дӯстони азиз. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. инҷо дӯстони азиз ҷои телевизор мебошад. ин бошад ошхона дӯстони азиз. чӣ хеле ки қайд кардем, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад аз беғарзи ҳамон телевизор. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. фишори обам хуб мебошад ва дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор ҳастанд, аз ҷумла мактаб, боғчаи кӯдакона, ҳар хел гуна мағозаҳо ва ғайра дӯстони азиз. Минтақаи бениҳоят хуб аст. Дар ноҳияи Шоҳ Масъуд дохил мебошад, аммо назди ноҳияи Исмоили Сомонида. ҳарду ноҳияи марказӣ мебошад. Дар маркази шаҳр аст, назди чораҳаи Алфемо, доми Бухоро Палас, сафоратхонаи Ҷопон ва вазорати тандурустӣ. Нархи хона бошад дӯстони азиз 715 000 сомонӣ, 67 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.